ассалому алайкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ҳама каса ба канали ман. Дӯстони азиз, дар бозори Корвон қарор дорем. Якм дарвозаро дидем, ина аз тарафи ҳами омаданаш, аз тарафи якм дарвозае ки бозори Корвон меоян, ина дуюм даромадгоҳ, ҷои духи Ларина. Хостен ама омадам барои шумо навор кардам духтаро. Ози дуюм дарвоза. Нами хел медароем. Ма точно адресшагум ки бисёри бад навистем. Ози корон омадам, папути гуфтам як навор кунам барои шумо бубинем ки чӣ хел ки ҷой. Ина инҷа магазин ай. Ина магазин. Ина дӯстони азиз, Ларинара ҷоша чӣ қа хоҳиш карден омадам. Иҷа аптови нархай. Ин намуд модел, ина хидам гирифтам ку ҳами медроин алакай запхи ҳами духё стойкиай меброя. Тамоми намуди вайш ҳастай. Духёи бренда вайош ҳастай, запхош ҳастай. Ма гирифтаги бренди чӣ буд? Мантали буд. Ина кабуд буд. Ина манталие ки 1000 чанс май ҳамуай, ҳаму запхай бо як сутка местай. Дига чӣ мефоратон? И 70 сомон ай духтаро. Ма хидам да харидам, ҳози бо омадам, бо харидам. Ай ҳами бояд дига гирифтам, нишонтон метим. Ини хали инай Ларина, инай запхай. И икон идол будай, духи беҳад зур, хали типа сладкичай, неки запхш необычный. Баъд аста инай ёш 100 инай намудо 110 сомон. Иёрам ам брендуай. Ай ҳаму брендшай, брендое ки 1000 чанд сима духия 110 симда мегирен стойкай. Ма дастамда ям зада будам, пешрафта будам, истода буд. Баъд инҷада мужскойшай, ҳаму бренди Ларинара мужскойшай и новинкаи Туркияй. Запхш аҷоиб хушрӯай. Иҷада бо доран духиёи бо хали ҳаятӣ ва чизое ки дубайскияй духтаро. Ина тамоми намудаш ҳастай, беҳад хушрӯай. Занҳои азиз, ина диффузор запхошон беҳад хушрӯай. Баъд иҷа вай доран, ами Ларинара маскаша доран барои мӯи сар 40 сомон. Муск доран, мускшам беҳад зурай. Ҳами фирма Ларина мада маҳқул шуд духтаро. Хоҳиш карден, ина ма омадам. Ина бо духтаро барои шумо чизи бихоҳен, ма ҷоша меовам, бо биёин чизе ки ма худам мегирам шумода тавсия медиҳам. Стойка иҷада бо доран, помада хеле тональни доран. Баъд аму шампуное ки ман мегирам Ватика 30 сомона. Ҳамиҷа ма фақат мегирам. Мӯи сара беҳад хушрӯ мекунад. Запх дорам, запхш чанд рӯз места сарда. Чанд сол шуд ман ҳами истифода мебарам. Бо дига фирмаҳои шампунорам доран. Иҷа ба рексоноҳо доран. Ё ҷа аптовиай духтаро, касе ки бисёр мегира бо нархшуна арзон мекуна. Спрей доран, рексона доран. Хай чизе ки хонада дар корай тоинем, хали воск, шугаринг ҳамаш ҳастай. Нархошон аптовиай духтаро, бо мегум арзонай. Баъд ина хали чизо доран 20 сомон. Чизошон Виктория Секрета дезодорантош спрейош бо ина ёш 40 сомонай. Ёш бо камтар ай фирмаи Ларинай стойкитарай дезодорантош. Хай набиёем барои хали подарочниям ҳастай. Подарочни духё доран арзонтар. Ина ё подарочниян 40 сомон. Бо ҳастай 25 сомон айни намуд. Ё хай чизоян арзонтарошай. Стой ки хоҳен, инами Ларинара ма барои шумо тавсия медиҳам духтаро, беҳад бушзурай. Бовар кунед, ҳами чизаш маълумай просто и аптовия ира як ҷои дига биёвен, ай дига сайтои интернети Инстаграм ира 150 сум кам намеёвен. И уже номер дора, ҳар як запх номер дора, 59. Ай ма 19 шай духтаро, номери 19 инамияй. Хай адресша пурра фаҳмодум, номери телефоншонам мемонам, инстаграмшонам мемонам, номерашон дар рӯи экран мемонам. Занг занед, ватсап доран, муроҷиат кунед, доставкарам доран, хоҳен биёин харидорӣ кунед. занҳои азиз, кадоме ки мехоҳад ки маблағи ҳармоҳаи худша дошта боша, маоши ҳармоҳаша, ба номеро муроҷиат кунед. Дар ширкати Атоми шуморо ба кор қабул мекунанд. Беҳад кори хубай, дар ҷаҳон номери якай. Ширкаташ парфумерияш, косметикаш номери якай. Тамоми таҷҳизоти хонара дора ширкат. Аз доруворӣ, саркардагӣ то лавозимоти кухнира.
ҳамаи чиз дорад духтаро, на танҳо косметика, парфюмерия, ҳамаи чизи хонара шумо аз инҷа гирифта метавонед, харидорӣ карда метавонед. Танҳо бо 200 сомон дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед. Маблағи зиёдӣ шумо расход намекунед. ҳар моҳа вложение надора. Як структура месозен, 2 одам мебиёрен, тамом духтаро. Бо 2 одаме ки ягон шинос, хешу табора ё дугонаҳай ҳамроҳтон кор мекуна, маоши ҳармоҳаи худтонам мегиред. маошаш аз $1000 болоҳай. Агар кӯшиш карден, боз зиёдтар мегирен. Плюс бонус дора, тӯҳфаҳо дора, беҳтарин тӯҳфаҳо мондаги. Ҳар як коригаре ки беҳтарин кор мекунад, тӯҳфаш дода мешавад. Баъд духтаро, кӯшиши ғайрат аз худтон вобастагӣ дорад ки ҳар моҳ маоши беҳтарина шумо сазовор мешавед. Ба орзуҳои деринатон мерасен. Номеро дар рӯи экрана муроҷиат кунед. маълумоти пурраро аз худи коригарои ширкати Atomi мегирен. Силкаи группа дуранда комментария закрепит мекунам. Дароен рост группада медроен. Духтарои Ларина, ай магазин ҳамирӯз навоша нишон додам. Ина хонада гуфтам нишонто метиҳам. Гирифтам Ларинаи ҳамихали сирхакша гирифтам. Коробкаш сирхай, зардошам ҳастай, запхош аҷоиб хушрӯай, ҳар якташ ҳар хел запх дора. Айма зард гирифтагӣ будам. Айма коробкаш зард буд духтаро. И коробкаша партофтам, худаш мондаги, бовар кунед, амо хона медурам, шкафимда ҳами буй, ҳами духияй, ҳами қа мезанам, 50 миллиграммай тамом намеша. Просто маслиниам ҳастай да, стойки гишта парфюмай, и новинкай нав буромадаги, оли як ҷой ҳами кормондай ҳами ҳастай. Баъд подписчиков бисёр навистем, бо дилам вай шуд, гуфтам биё барои подписчиков навор кунам. Шумоам бирен чизи назм бихарем, буи хушрӯбат арзон 70 сомон да ки метия ҳози духӣ нест. Арзон аста, як мезани буш тезда мерава. И ҳам стойкияй, ҳам запхш хали необычняй, ҳами иш хали морския ширинестай. И сирхака ширин, камтар нежна сладкияй да, ха ширини дилта бигира, не необычния буи гул мекуна. Қати Рексона гирифтам. Духтараке ки бачам да тӯҳфа карда буд 23 февралда, барои ҳамурӯй кардистам. Гуфтам як чизи гирим ки ҳамин духтарак бизанаву раҳмат бугай, ха чизои дишовка пишовка дар кор нестай. И беҳад буш стойки фасонай. Я Рексонаи дига молодёжниш гирифтам. бароям шуморо тавсия медиҳам. номероям бачара мондам. пурсиден, ман намедонистам на номеша на адресша. Ягон бор видеоам накардам, барои худам харид карда будам. баъд гирифтам, якбора гуфтам подписчикои ма пурсидан, браван харидорӣ кунан. доставкаам доштем, гуфтам доставка мекунен? Гуфт ҳо дорем. гуфтам хайна, номерошда муроҷиат кунен. доставка ака Россия не духтаро, Россия намекунан, ами Тоҷикистонда доставка ҳастай. мисол доставка ай худтон вобастагӣ дора. чандта мегирен, адрестон дур боша, бо раҳкирош доставщик мегира. И бача фақат савдо мекуна боша. мисол як тара доставка раҳи дуроз не, мисол чандта бигирен, бо доставка пули бача доставкаша мегира. касе бубара бирасона. инам хе саломат бошен то наворҳои оянда. дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошен.